ассалому алайкум дӯстон, мардам тамошобинои канали Саудо ТВ. Нафаре ки ба хотири харид кардани хонаҳои арзон тамошо мекунед. Ирӯза навор бачаҳо дута хонаи 75,000 дорем, 280,000 дорем, хонаи бо кредит дорем, хонаҳои назди ҳавлигӣ дорем, яъне ки квартираҳои фурӯш дорем. Хулоса ки ҳам як 12 дона яки 13 дона хонаҳои бараш шумо навор мекунед, тамошо кунед. Фақат дӯстон дар видео лайк монед, дар канал подписатсия кунед, тамом. баъдан шояд ягон хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техника, компания чизе ки барои реклама дорен, чизе ки мақсад барои фурӯш дорен, дар ҳамин WhatsApp ба хираш 9997 WhatsApp-и Саудо ТВ ҳай ва WhatsApp-и Саудо ТЖ ҳай. бачаҳо азиз, рӯя кунед, худо хоҳад рекламаи фасон мекунед, фурӯшта мегзорем. баъдан чизе дар кортонай комментария кунед. ай ки ҷо хона, замин, квартира дар корай, комментария кунед, худо хоҳад мо навор мекунем, пешниҳодтон мекунем. бачаҳо дӯстон азиз, кадоми шумо дар Москва ҳастен, Московский област ҳастен, кор мекунед, фаъолият мекунед, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, Саудо ТВ ширкати Акаи Нозима тавсиятон метавад ки тӯли як чанд солае ки оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд, борҳои шуморо бурда мерасонанд. пашти ҳар ҳафта иншоалло ки бор ба Торкистон мерасад. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳринав, Регар, Ваҳдат, Бухтар, Вахш, Хурусон, Ҷиликул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восекулоб ва дигар самтҳои Туркистон бор мебаранд. дӯстон, агар ки борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, худшон омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, мебаранд. масъалаи хизматрасонӣ дараҷаи олӣ бо нархҳои арзон кор мекунанд. фақат дӯстон, вақте ки занг мезанем мегӯем ки мо аз канали Саудо ТВ тамошо кардем. борҳотона роӣ кунем, бародар азиз. ва дӯстон азиз, кадомитон ами наворои Саудо ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен, дураи ватан ҳастен, Саудо ТВ телеграм канал кушодаги бача азиз, силкаш дар ҳамин таги комментария. ана ҳамин телеграм канали Саудо ТВ дӯстон, бовар кунед, канал беҳад зур пеш афзай, силкаш дар комментария дар омада тамошо кунед. дӯстон, мегзарем ба аввалин хонаи фурӯши назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ арзон аста ки 75,000 сомонӣ нарх дорад. одамое ки занг мезанен, хоҳиш мекунен ки хонаи арзон бо нархи дастрас монен, ина марамад 75,000 сомон дар ноҳияи 5 ҷамоати озодагон, деҳаи Авангард, ду дар хона дора ва 10 зотиқи замин дора. нархаш 75,000 сомонӣ бо иншоалло арзон мешавад. ду рақам дасти WhatsApp мегзорам, аз номи канали мо занг бизанен. мега ки як хонаи 6 ба 3, як хонаи дигари 5 ба 3 хона қарор дора, сертификат надора, кредит наметем, чунки айбан қарз дорем. хона мега бо чӣ мега хушт, деволи хушти хати бардоштагиай, ҷамоати озодагон, деҳаи Авангард, ноҳияи 5, 75,000 сомон бо арзон мешавад. фақат дӯстон, одамое ки эҳтиёҷ ба хонаи арзон дорен, ина маъмуд ҳамон нафаротон аз номи канали ма, ҳамин канали Саудо ТВ дӯстон эълон кардесай, аз номи канали мо занг бизанед. фақат ба дили пир серьёзни харидоро аз номи канали мо занг занед. лайкотона гузорен, дар канал подписатсия кунед, чизе ки дорен роӣ кунед. иншоалло ки ҳамин хонаҳое ки мо навор кардем, аввалаш худо баъдан бо дастгирии шумо сабаби саудошавӣ медонед чай, ҳамин лайкҳои шумо наворои моро ба топ мебарора. иншоалло ҳамин хонаҳо саудо мешавад. дастгирӣ аз шумо, хонаҳои арзон аз Саудо ТВ. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯши назди ҳавлигии навбатӣ. хонаи назди ҳавлигӣ ҳастае ки чӣ хел мебинед, 2 этажаҳай, ноҳияи Абдурахмони Ҷомида қарор дора, 6 дар хона дора, 4 сотиқ замин дора, 275,000 сомон нарх дора. ду рақам мегзорам дасти WhatsApp, занг занед. ошхона, анҷомхона дора, ремонт нимкола, яъне ки дар ҳолати миёна, ҳоҷатхона дора. нарх мега ки 275,000 сомон. агар одамое ки 70 ё ки 75% пулша, мақсад агар бита мега далши метавонад моҳона биспорад, чунки мода камтар сум дар кор, боқимонда 7 ё ки 8 моҳа метавонем платит кунем. ина марамад зангза чахчах карда бигиренш. 275,000, ноҳияи Абдурахмон Ҷомӣ, 6 хона, 4 сотиқ замин, 2 этажа. бача азиз, хай масоҳатша моқа бад нест, масоҳати хеле аст. 4 сотиқ яке дар давр замони ҳозир хеле масоҳати калоне. бачаҳо зангза пурсонша худтон. ин проекти беҳтарин, проекти замонаи хати 4 тараф маҳкам. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ.
دوستان عزیز، باز کوارتیر فروشی روان کردن که در شهر بختر یک کمناتا کوارتیر در 9 اتاج با مساحت 40 متر کوادراتی در 14 محله میکرورایون 14 400,000 سوم نرخ. خانه در سر راه های میگه راهی کلان نزدیکی خانه در مکتب صدیق ремонти нав замонавӣ бо таъмири аъло бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. лутфан беҳуда занг назанед. лифташ мега без света метавона кор кунад. рақамҳои ахираш 83 83 да занг зада маслиҳат карда бигиринаш. 400,000 сомон як хонага 40 квадрат бо чизу чорааш доми, яъне ки дар 9 этаж 14 маҳаллаи шаҳри бухтар. занг зада пурсон шуд бачаҳо азиз. دوستان мегзарем ба чорумин хонаи назди ҳавлигии арзон. боз хонаи назди ҳавлигӣ равон кардан ки дар ноҳияи 5 ҷамоати озодагон деҳаи авангард як хона 6 сотиқ замин нархаш 75,000 сомонӣ. ду рақам дасти ватсап мегзорам, занг занед. мега ки як хонаи 5.5 ба 3 ҳастай сертификат дора, лоиҳа дора, яъне ки лоиҳаи сохтмон дора, масоҳати 6 сотиқ замин дора, хона барои зиндагӣ кардан тайёрай. ҳай сабаби аз бонк қарздор будан мо метавонем ҳамин хонара буфурӯшем бо нархи арзон. одамои серьёзни занг зада маслиҳат карда бигирем. наворот чӣ хеле бачаҳо? хонаҳо арзонан, қиматан. аз куҷо хона, замин, квартира, мошин чизе дар кортонай таги комментар нависен. агар ки навор маъқул шава, агар метавонен як талайк гунен дар канал подписатсия кунен. ягон дӯсту бародаратон шояд мақсад хонаи арзон, замини арзон гуфтеса боша, ҳами канали мора метавонен тавсия кунен, ки ҳами видеонавора падилитса кунен, ё ки ягон чизи фурӯшӣ боша, агар дар аввали видео, дар охири видео ватсапи Саудо ТВ мондагиай ба дили пур метавонен муроҷиат кунен бачаҳо азиз. аз Саудо ТВ фақат навор кардан, аз шумо дастгирӣ карда, хонаҳоеро интихоб карда харидорӣ кардан бачаҳо азиз. марҳамат оиди хона акақати занг зада маслиҳат кунед. دوستان عزیز، مگذاریم با پنجمین خانه نزدی ҳавлигӣ. خانه نزدی ҳавлигӣ فروشی نوبتی است که در ناحیه جلال‌الدین بلخی قرار دارد. جماعت نوایی 250,000 نرخش، 4 در خانه دارد، 8 سوتیق زمین دارد. دو رقم دستی واتساپ گذاشتگیم با دلش معلوماتش میگیرین. 2000 سیمن بلاک پدرکه برای زباره محکم کردن. تعمیر نوپورا چخیلی که میبینین کدام حالت چخیل قرار داره باشه عزیز. نرخ حاضرش 250 تا. اگر از نومی کانال ما زنگ زدین انشالله با ارزان تا میکنه. خونه حالتی بهترین قرار داره. جوش جای آبادای. هرچند که مردم محله نو زندگی مقصد اومدگیان خونه در کسان یکی جوش ترتوره به حد جای زوره باشه عزیز. کدام میتون در کاره زنگ زده مسیحه که بگیرنش. 8 سوتیق های 4 خونه های خونه در حالت بهترین زنگ زده مسیحه کنید. دوستان مگذاریم با ششمین خانه فروشی نزدی ҳавлигӣ. خانه نزدی ҳавлигӣ فروشی است که در ناحیه دنغرد جماعت اسمت شریف دهه کرامت 2 اتاژه های بچه عزیز. 8 سوتیق زمین داره، 2 در خانه داره، 470,000 سومون نرخ داره. دلچی گوش کنین ما چی میگم اویدی خانه. میگه که об светмон доимӣ ҳай. рақамои мегафон, рақамои ватсап мегзорам. наздикии хона балниса 100 метр. хуб дуюм этаж мега як зали калон, якум этаж ду хона баня, калидор ҳамаш ремонт сатфоиза. алиши ба хонаи мақсад дар душаме бошага ба ду хонага алиши вариант ҳастай. хуб хона мега ба ҳавли стяжка кадаги, берун дароза 180 сантиметр стяжка кадаги, хулоса ҷои беҳтарин. соколни фурӯши ҳастай ки як комната квартира дар соколни этаж масоҳати 40 квадрат дар 8 микрорайони шаҳри Хуҷанд
238,000 нархш. Телефоншона мегзорам, занг занен. 8 маҳалла, 8 микрорайон, доми 53А. хуб, одамое ки аями тарафҳои хуҷанд, мақсад нафарое ки маблағотон камтаракай хоҳиши хонахарӣ дорен, яъне ки хона бо тамоми санъатши ремонти беҳтарин дараҷаи оли. ҳамин ки бачаи азиз хай соколон этаж баъди якм этажа. бачаи азиз, ремонт зур, тёпли пол алиш намешава, беҳуда занг назанен. 238,000 сомонӣ метавонен конкретни харидоротон аз умми канали мо муроҷиат бикунем. бачаи азиз, дӯстон, мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. навор беҳад навори дароз шид, навори зур шид, хонаҳои арзон беҳад бисёр мондем. ҳамин дастгирии шумо пешравии канали мо мешава. ҳамин чанд ки дастгирӣ шава, агар лайк, поделиться, подписаться бисёр шава, бо иншоалло ҳамин хонаҳои арзон гузошта мешава. Якхонага квартира якм этаж, масоҳати 30 квадрат дар гардиши Ленинград, фабрикада қарор дора, ноҳияи Рӯдаки, шаҳри Душанбе, Ленинский района. 300,000 мега нархша, 30 квадрат. хонаҳое ки мақсад ремонт кардагӣ тайёран, бачаҳо нархҳошон беҳад қиматанд. хай даниҳо медонем ки ҳамин строи материалам қиматай, устоам корш қиматай, участкаву замин ҳамашам қимата. ба ҳамин хотир бачаҳо азиз, нарх наво ҳам қимата. тем боли территория шаҳр фурӯшӣ дар гардиши фабрика, хона дар якм этаж мега. бачаҳо азиз, 30 квадрат, 300,000 сомон бо иншоалло муомила карда мешава. занг мезанем. бачаҳо азиз, дӯстони азиз, мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки яккомната квартира дар 9 этаж бо масоҳати 51 метри квадратӣ. 9 этаж, 51 квадрат, 12 микрорайони шаҳри Хуҷанд, 235,000 сомонӣ. адрес мега Хуҷанд, 12 маҳалла, дом 11Б. хуб, наздикии мактаби рақами 9, квадрат 51 квадрат, комната якта, этаж 9 этаж, общи 10 этажа дом дар 9 этаж, документо шартномавӣ. бачаи азиз, хай новостройка ҳай. хуб, то августи 2026 бачаҳо дом полни тамом мешава. ина марамат сон, занг зара масъя кинем бигиринеш. 235,000, 9 этаж, 51 метри квадратӣ. беҳати ба дӯстон, ҳамин нархи зур монда ки хай сум дар кор савдо шава. главни будчавии коре бачаҳо, ана ҳамин доме ки дидесен, ҳамин домда дар 9 этажаш хонаи мо қарор дора. мегзарем ба 9-мин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. одамое ки аз шаҳри Ваҳдат, аз Истиқлол хонаи назди ҳавлигӣ кофтесен, 3 комната, масоҳати 6 сотиқ замин, шаҳри Ваҳдат, деҳаи Истиқлол, 250,000 нарх. ассалому алайкум мардум подписчикои канали Саудо ТВ. деҳаи Истиқлол, 6 сотиқа, 3 хонага, 250,000 нарх. кухни, ҳамом, дарахтҳои мевадиҳанда, пушти дарвоза да мега оби чашма ҳастай. вақте ки барх борид ҳамчунин сурат гирифтем. инам баромадсон беҳтарин нархай. хеле нархҳо фикр мекунем ки редка мешава. бо мега ки дар пушти дарвоза оби чашма ҳай. занг зада чахчах када бигирен. бачако видео чӣ хел шид? ҳамин хонаҳо арзонанд, қиматанд. ёфтен ягон хонае ки ба таби дилтон боша. бачаҳо ҳаст ё нест? агар набоша бигӯем ки нест. далчи наворои моро тамошо кардан гирем. бачаҳо азиз, лайкотона гузорен, илтимосай ҳаматон подписаться кунен. мегзарем ба 10-мин хонаи назди ҳавлигӣ. хонара бинем, просто зури бад ғалтидагайда. кадомитон мегирен оштон шава. ош медонен. хонаи назди ҳавлигӣ фурӯшӣ ҳастае ки масоҳати 6 сотиқ замин дорава, дурои 4 дар хона, кириф 1, шаҳри Душанбе, бахшиш кириф 1, шаҳри Бохтар, Қурғани Пешина, 300,000 сомонӣ. хона дар кириф 1, якм адилиян мега ҷойгир ҳастай. тарафи Аҷинатепа, 4 ҳуҷрага, кухни, баня, сауна, веранд ҳаст. илтимос беҳуда занг назанен. ина масъалаи сауна, парш бачаҳо азиз. парам доштааст, ремонтошам хушроак, масоҳати замини калонак, нархи зурак 300,000 иншоалло боз савдо мешава. ина масъалаи кухниш бачаҳо азиз.
دوستان میگذاریم با 11مین خانه فروشی نزدی حولگی. خانه نزدی حولگی است که در ناحیه جیهون قمسنگیرد قرار دارد. 5 کمنتگه 11 صدیق زمین دارد. ناحیه جیهون قمسنگیر جماعت استقلال 250,000 سامانی. السلام علیکم مردم خانه خرای محترم. خانه فروشی یگان کار نداره، برای زندگی کردن تیار. حجت‌های 100%، 4 در خانه 6x4، بعد کلیدور 2x8، بانیه درونه، حوض آب. خب بیتونای با میگه خونه های ادنسکرنی انجام خونه علو خونه خلاصه که هسته. نرخ 250,000 با سودا میشه. بهوده زنگ نزنه بچه ها. 250,000 5 خانه 11 صدیق زمین انشالله که با ارزان میشه و مرامت آدمایی که خریداری کنکریت نیست زنگ زنه بچه ها. دوستان میگذاریم بعد 12مین خانه فروشی نزدی حولگی. خانه نزدی حولگی نوبتی است که در شهر بختر قرغان تپه قرار دارد. یک کمنته 2 صدیق زمین دیمیتریو میگه قربولو هایکو انا هموجا بختر داد. 285,000 نرخ دارد. آدمایی که ای قرغان تپه شهر بختر ای تریتور دیمیتری همین طرفای آباد خانه ارزان گفته سن. فقط آدمایی که خریدار این کو همون نفرها ای ساعت 8 سحر تا 8 بیگره زنگ زنن. ساعتای 10 11 12 شب خیلی ناراحت نکنین، چون که هسته که مثلا آدمایی که در روسیان هر یک شهر و هر خیلی کفر میاد بچه عزیز. من خاطر همین وقتی تو ریکسون مقایسه کننده همین ای ساعت 8 سحر تا 8 بیگره زنگ زنن بچه عزیز. بیتونو ریختگی برای خانه های دیگر. وزیرشته یک خانه میگه 2 صدیق زمین 285,000 سومون، دروازه فسان، فساد زباری خشروکاگی. میگذاریم با 13مین کوارتیرای فروشی. دوستان عزیز کوارتیرای فروشی است که دو کمنته کوارتیره در 3 اتاج با مساحت 55 متر کوادراتی، گردشی لنینگراد نزدیک کالج دیبی 230,000 سومون. دو خانگاه در فابریکا بینوی 8 اوشیونه. خانه در 8 اتاج بچه در 3 اتاج نه، در 8 اتاج قرار داره است عزیز. بینا لیفت نداره. 2 ماهی مرد اجازتی ریمونت داده میشوه. کردیت میشوه 150,000 بالا میسپاریم، باقی موندهش هم ماهانه میتونین بسپاریم بچه عزیز. کمو 70,000 میمونه هر ماه هم میسپارین. دو خانگاه 55 کوادرات در 8 اتاج. زنگ زنیم مسکن بگیرینش. چیزی که بود یافتیم، روی کردین، خواهش کردین، کامنتار کردین، زنگ زدین، همش موندیم. انا بچه عزیز برای رکلام میتونین مراجعه کنین. خانه هاتون چیزی که دارین در واتساپ سعود تیوی روی کنین، رکلام های فسان میکنین در فروش میگذاریم. لایک رو بگذارین، در کانال پادپیسه کنین. زنده و سربلند